Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. Дар ин видео тарзи тайёр кардани ана ҳамин питсаи арабию туркиро бо номи лаҳмаҷун нишон медиҳам. барои тайёр кардани лаҳмаҷун ба мо дар кор аст орд, намак, хамиртуруш, шир, об, равғани оливки, гӯшти қима, кабутӣ, томат, болгарӣ, помидор, пиёз. аввал хамирро тайёр мекунем. намак, хамиртуруш, шир, равған, об мерезему камтар мекобем. баъд ордро мерезем. хамир тайёр мекунем. хамирамон бояд на сахт бошад, на суст. болояшро махам мекунему 40-45 дақиқа хамир бояд дам гирад. то расидани хамир маҳсулотҳои болои лаҳмаҷунро тайёр мекунем. ҳамаи маҳсулотҳоро бо блендер майда мекунем. агар блендер набошад метонем бо гӯштқимакунак майда кунем. муҳим аст ки маҳсулотҳои мо хуб майда шаванд. ҳамаи маҳсулотҳоро майда карда бо ҳам омехта мекунему аз болояш бо таъби дил, намак, мурчи сиёҳу сурх ҳамроҳ мекунем. вақте ки хамир расид, онро майда майда мебурем. хамирҳои буридаамонро зувола карда 5 дақиқа дам медиҳем. баъд аз оне ки зуволаҳои мо дам гирифтанд, онҳоро якто гирифта тунук карда дар рӯи нонпазак мемонем. аз маҳсулотҳои тайёр кардаамон камтар ба болош мерезему ба ҳамаи ҷойи хамир мемолем. пеш аз лаҳмаҷунро дар тафдон гузоштан, тафдонро дутарафа рӯшан карда дар гармии 200 дараҷа метаспонем. баъд аз таспидани тафдон, лаҳмаҷунро дар ҷойи аз ҳама поёни тафдон мегузорем. вақте ки таги лаҳмаҷун камтарак сурх шавад, онро зуд мегирем. лаҳмаҷунҳои мо тайёр шуданд. болояшонро махам мекунем ки мулоимак шаванд. лаҳмаҷунҳои мо мулоим шуданд. мо метавонем боз барои хушхур шуданаш пиёз бо кабутӣ бо оби лимон ҳамроҳ карда хӯрем. иштиҳои том. худо нигаҳбонатон. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаатон муборак.